Привет! Отправляйте деньги с Екатеринбурга в Таджикистан вместе с сервисом Фрисби и Душанбе Сити. Гӯш кун, дугона. Ҳамин бачаҳоя ҳайку дӯстдоштаомоя ҳар фақат таъсонда истодан дар кор, ҳар фақат дилша ғаш кунондан дар кор. Вай ҳамахе таъсад, ки туя бой додан, бифаҳмидия, туя гум кардан ба таъсад. Ҳар фақат ҳар хел гапҳои набудагӣ, гапҳои придумать мекунӣ. Ҳамахе мегӯй: «Ман унҷува равам, дугонам, ки ман имрӯз день рождения равам», фута дилша хавотир мекунӣ. Ва не, ҷон, нарав, ман зих мешавам, ман хавотир мешавам, мегӯяд, фаҳмидия. Ту ҳамахе када ис. Майли. Дилаша ғаш када ист, фаҳмидия. Майлаш. Кани як гуфтагӣ дие кунам, чи дӯст дошта ман рашкаша оварда, ягон чиза дурӯғва мепурсам. Алло. Алло. Ҳа, менеҷер? Ассалом, шумо нағзми, дурустми? Ҳа, ту нағзми? Нағз, нағз гаштидми? Ҳа, нағз. Тинчими? Вай, якта чиз гӯ. Майлаш, гӯ. Ин шаб тӯи якта дугонаам. Шаб ҳамҷо равам, майлашми? Шаббами? Ҳа, шабба. Майлаш, раву, лекин ман ба видео кара партоде, ман бенам, ман хавотир мешавам, ди куҷо гаштӣ. Видео када? Ҳа, видео кара. Фаҳмидӣ ам гапе? Ҳа, ҳа, майла. Шуд, майла, хай, давай. Чо мекунам ман? Кадом тӯй? Дия? Алло. Э, гӯш кун, имрӯз ягон ҳамсоята ё дугоната тӯяш ҳайми? Ҳа, тӯй баравам гӯи, ҳа гуфтме? Э, ҳа, майлаш гуфтагишам, майла шу, видео када фирсон гуфт, ман чо кунам? Э, маслиҳати додагид асаран монад, проблемама мӯл кадӣ. Таку чо кунам, ёрдам дема ба. Ширкати дорусозӣ «Виста» хоҳони саломатии шумост.